салом алейкум духтаракои хушрӯсозе назарин саломати хубай нигоҳ кунед ҳамин қадар папилнои фасон омадагай доингои ғавси хушрӯ ина гилои ипек бисёриё гили ипек мепурсед марамат ина омадай бинен ғавс сакакай чанд рангаш омадагай интихоб кунед ина тамошо кунед интихоб кунед доставкатон мекунанд ду либос 120 сомон успед кунед духтаро бинен хушрӯ гиша фақат ду либоса доставка меша ай ду либос боло хулас доставка мешава мана бо касоне ки оптовӣ мегиранд аз 10 либос боло мегиранд арзон мешава бире бинен чихе хушрӯчаане ҳама гилои фасон ҳамаш беҳтарин инай гил дига хелай аҳамиятен иш дига гилай мана иш дига гилай иш бо дига хелай диден иша ишта хушрӯ иша ишта хушрӯ ҳамаш доингои ғавси хушрӯи фасон кадомиша мегирен нархо арзон шид ина ёям ҳози ҳамин нархая мариям гулакоям ҳамин нархай мана ёшам арзон шид марамат тамошабино беҳтарин модело бо нархи дастрас ду либос 120 сомон нархи арзон аксияи моҳи шарифи рамазон успед кунед духтарако бовар кунед даётон бошад ду либос 150 сом буда ҳозир бошад ду либоса 120 сомон кардагиянд мана беҳтарин вариант барои ид барои тӯҳфа мегирен мисол барои фурӯш мегирен тӯй дорен марҳамат метавонен дархост кунед даррав бурда шумода мерасонанд ира бинен гилмайдора мепурсен инаи намудора мепурсен духтаро ҳама намудуш ҳастай диден беҳад хушрӯ ёша бинен гилои ипекш ҳастай хулас беҳтарину беҳтаринҳо мана ина инора бобинен ира нишонтиен мана ҳамаш ба хотири моҳи шарифи рамазон арзон шидагиай духтаро успед кунен ина доставкатон мекунанд дархост кунен дар равакак равонтон мекунанд гилои беҳтарин ина диден чихе хушрӯ ана сафедчам будая бисёриё сафед мепурсанд нигоҳ кунед вай қа хушрӯчай мана марҳамат кӯдакодам киртача духтанда беҳтарин вариантай диден ба духтаракоям бисёр сафедпӯшаканд ина сафедошам ҳаст баъд барои модаро анами гилам гили хушрӯвай диден аҷоиба гилако бисёр омадагиай духтаро марҳамат тамошо кунед иша ишта фасон анаям гили зурай инаирам нигоҳ куненда духтаро чихе гили хушрӯвай мана ёшам фасонанд иношам фасонанд бадани светлирам биненда гилои сафеда гилои намхели рӯшанак мепурсанд ҳастай гилои нав мариям гулакорам ба хотири моҳи шарифи рамазон ҳамин нарх кардагиянд духтаро марҳамат успед кунед ду либос 120 сомон мана беҳтарин вариант то чӣ тавре гуфтум оптовӣ бо арзон меша касе 10 либос бисёр мегира бо арзон мешава рақамашон аст дар рӯи экран нависен шуна агар аниқ гирифтанӣ бошед бо сураташа мепартоянд ба ҳазур тамошо кунед интихоб кунед доставкатон мекунанд бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад хайр саломат бошед